салом дӯстони азиз. Ин нашри навбатии суҳбати онлайн аз саҳифаи ҳамкории боздошти сил дар Тоҷикистон аст. Имрӯз ман Нозияи Кароматулло, узви дастаи қаҳрамонони мо нест бод сил, хостам бо доктор Аслиддин Раҷабзода, директори маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар атрофи бемории сил суҳбат кунам. Салом алейкум доктор. ва алейкум барсалом. Муҳтарама умедворам Нозия, ҳоли аз шумо хуб зиёратон аст. шуда ҳастам. Ташаккури зиёд. бале, ташаккури зиёд. албатта барои ман фахр аст бо чунин шахси машҳур, яке аз ситораҳои санъати ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат кунам, инчунин дар самти ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил, чунки бо шумо суҳбат кардан дар доираи бемории сил, дар доираи дар атрофи дарёфт, табобат, умуман назорати бемории сил, ин яке аз пешрафтҳои соҳаи силшиносӣ мебошад, чунки аз суҳбати мову шумо дар байни аҳолӣ огаҳӣ, яъне ки маълумотнокӣ зиёд мегардад ва дар ҳолате ки аҳолии кишвар нисбати бемории сил маълумот пайдо кард, нисбати чихеле ки гуфтем дарёфт, табобат, назорат, ин ба фоидаи кори соҳа мебошад ва сари вақт дарёфту табобати бемории сил ин кафолати пурра шифо ёфтани беморони сил дар ҷумҳурӣ мебошад. албатта ташаккури зиёд. Якчанд савол доштем баҳри шумо, агар иҷозат бошад. марҳамат, мо омода ҳастем. шумо ҳамчун роҳбари соҳаи зиддисилии кишвар вазъияти бемории силро дар Тоҷикистон чӣ гуна баҳо медиҳед? чӣ пешрафту мушкилот ҳаст? ташаккури зиёд. умуман ки дар тӯли солҳои истиқлолият аз аввалин ба даст омадани имкониятҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгирии бевоситаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаи силшиносӣ ба якчанд дастовардҳои муҳими соҳа умуман дастовардҳои назаррас расидааст. Ин ҳам бошад аз ҳама дастоварди муҳим сатҳи беморшавӣ аз бемории сил дар қиёси 10 соли охир коҳиш ёфтааст. фавт низ дар ин самт коҳиш ёфтааст. ин ҳам бошад беморшавӣ аз 87.5 ба 100,000 аҳолӣ, айни ҳол дар ҷумҳурӣ ба 55.6 ба 100,000 аҳолӣ расидааст, ки ин бисёр як нишондоди хуб аст дар қиёси давлатҳои ҳамсоя. инчунин фавт бошад зиёда аз 3 маротиба, яъне ки дар қиёсе ки чихеле қайд кардем 10 сол пешин фавт аз бемории сил ба 100,000 аҳолӣ 7.5 буд, айни ҳол ба 2.3 ба 100,000 аҳолӣ расидааст. дигар дастовард ин ки пурра тамоми соҳаи зиддисилӣ, сохтори беморхонагӣ, сохтори марказҳои ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил аз таъмир ё ин ки пурра аз нав сохта ба истифода дода шуданд. инчунин таҷҳизотҳои муосири замонавӣ ба ҷумҳурӣ ворид гардид, ки дар қиёси солҳои пешин гирем бемории сил ва ҳассосияти чӯбча микроби силро ба бемории сил муайян кардан ба мо зарурият буд, ки зиёда аз 2 моҳ ва берун аз ҷумҳурӣ ин таҳлилҳои беморорро муайян намоем ва бо ба даст омадани имкониятҳо айни ҳол чунин дастгоҳҳои муосири замонавӣ дар ҷумҳурӣ 54 адад ҳаст ва дар муддати 2 соат ҳам бемории сил ва ҳам мутобиқати чӯбча микроби силро ба доруҳои асосии зиддисилӣ муайян менамояд. инчунин доруҳои зиддисилӣ оғоз аз соли 2017 доруҳои зиддисилӣ қатори якум аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ карда мешаванд. пурра талаботи беморшавии ҷумҳурӣ, умуман пурра табобати пурраи тамоми беморони зиддисилии сили ҳассосро аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ менамояд. ва доруҳои қатори дуюм бошад бо дастгирии шарикон. айни ҳол дар ҷумҳурӣ табобати ройгони зиддисилӣ ба роҳ монда шудааст ва тамоми беморони сил дар худи ноҳия, яъне ки ба бемор наздик карда шуда метавонанд ки
ташхиси бемории силро гузаранд ва инчунин табобати зидди силро дар наздикии хона, яъне ки ҳамун бунгоҳи тиббӣ ҳаст, маркази саломатӣ ҳаст, маркази бемории сили ноҳия ҳаст, табобати худро оғоз намуда то ба итмом расонидани табобат доруҳо ба таври ройгон ба беморон дастрас мегардад. Дигар дастовард ин ки ба ҷумҳурӣ зиёда аз 5 адад 6 адад дастгоҳҳои сайёри флюорографӣ рақамӣ ворид гардид ки бо истифода аз чунин таҷҳизотҳо мо метавонем ки дар наздикии хонаи бемор, яъне ки ба ҳамун деҳот, ба ҳамун шаҳру ноҳия ин таҷҳизотҳо равона карда мешаванд, ин мошинҳои сайёри флюорографӣ, ва дар наздикии хонаи худи бемор ҳамин ташхис муайян карда гузошта мешавад. яъне ки ба бемор наздик карда шуда ҳам табобат, ҳам ташхис. ва инчунин дигар дастовард чӣ ки қайд кардем аз таҷҳизот ва дастгоҳҳое ки ба ҷумҳурӣ ворид гардиданд, дастгоҳҳои рентгении рақамӣ ва дастгоҳи компютерӣ ки дар маркази миллии бемориҳои силшуш ва ҷарроҳии қафас сина васл карда шудааст ва ба соҳаи зиддисилии кишвар хизмат расонда истодааст. чӣ ки гуфтем, дастовардҳо бисёранд ва дар баробари дастовардҳо мушкилот ҳам ҳаст. Ин ҳам бошад ин тамғагузорӣ ба бемории сил ва ногуфта намонад ки пеш аз қайд кардани ин душворӣ ман як чизро қайд карданӣ ҳастам ки бо дастгирии шумо бар ин шахсони машҳур, шумо бар ин шахсони ситораи эстрадаи тоҷик, агар дигар самтҳои сатҳҳои ҷомеа дар маълумотнокии аҳолӣ, дар баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ ба мо дастгирӣ намоянд, ин камбудӣ низ аз байн меравад. чӣ ки қайд кардем, тамғагузорӣ солҳои пешин ин дар сатҳи ҷумҳурӣ бисёр ба назар мерасид. чӣ ки дар байни аҳолӣ суханронӣ мешавад, гапҳо мешавад ки ин бемории сил бемории авлодӣ аст ва шахсе ки дар оилааш бемории сил дошта бошад, аз он оила ба шавҳар баромадан мумкин нест, ё ки аз он оила духтар гирифтан келин мумкин нест. ҳамин яке аз душвориҳои соҳа боқӣ мондааст ки чӣ ки қайд кардем, дар ҳолате ки агар маълумотнокӣ баланд бардошта шавад, ман ҳамчун мутахассис қайд карданӣ ҳастам ки бемории сил авлодӣ нест. бемории сил бемории сироятӣ буда аз шахси бемор ба шахси солим ба таври қатрагӣ ҳавогӣ дар вақти суҳбат кардан, дар вақти якҷоя нишастан мегузарад. ва дар вақте ки ҳамун аҳолӣ, ҳамун сатҳи ҷомеа агар маълумотнокии пурра нисбати бемории сил дошта бошад ва дар вақти пайдо шудани нишонаҳои бемории сил, қайд карданӣ ҳастам ки аз фурсати муносиб истифода бурда нишонаҳои бемории сил сулфаи дарозмуддат, кам иштиёҳӣ, кам қувватӣ, бемадорӣ, харобшавии зиёд, баландшавии ҳарорати бадан, хусусан дар вақти бегоҳирӯзӣ, дар ҳолати пайдо чунин шикоятҳо ҳатман бояд шахси бемор, шахсе ки шикоят дорад, ба назди духтури минтақавӣ, ба назди духтури наздиктарин, яъне ки ҷои истиқомат муроҷиат карда аз муоина гузарад. ва дар вақте ки бемор сари вақт дарёфт гардид ва сари вақт ба табобат фаро гирифта шуд, ин кафолати пурра шифо ёфтани бемор аст. ташаккури зиёд. тавре гуфтед имрӯзҳо тамоми имкониятҳо дар кишвар мавҷуданд. пас дар раванди табобат чӣ мушкилот ҳаст? ташаккури зиёд. чӣ ки қайд кардем, яке аз душвориҳо ин тамғагузорӣ буд ва ҳамун шахс ё ин ки ҳамун падаре ки фарзандаш бемор аст, аз фикре ки овозаҳои зиёдатӣ мешавад нисбати оилааш дертар муроҷиат мекунад. ва дигар душвории соҳа, душворие ки сари роҳи табибони силшинос мешавад, ин ҳам бошад аз табобат канда шудани беморон, ё ин ки пурра ба итмом нарасонидан, ё ин ки аз умуман таъиноте ки табиби силшинос мекунад
ба ҷои 4 ҳаб 4 таблеткае ки бемор бояд истифода барад, 3 таблетка ё 3 ҳабро истифода мебарад, ё ин ки дар вақте ки табиби силшинос, духтури силшинос таъинот мекунад ки саҳар истифода бурдани доруворӣ, бемор сари вақт доруворро истифода намебарад, ё ин ки як рӯз истифода мебарад, як рӯз истифода намебарад. Ҳамин ҳолатҳо ҳаст ки бемор бале нисбати табобати худ, нисбати назорати табобат ҷиддӣ рафтор намекунад ва ҳамин ҳолат оварда ба ҳолати вазнинии беморӣ расонида метавонад ва инчунин қайд кардан зарур аст ки дар ҳолате ки бемор аз табобат канда мешавад, боз ба оилаи худ зарараш мерасад, яъне ки метавонад ки оилаи худро сироят кунад, ҳамон падару модар, ҳамон фарзанд, ҳамон завҷаи худро сироят кунад ва душвориҳо дар ҳамин ҳолатҳо пайдо мешаванд. Ин ҳам бошад ҳолатҳои кам аст, ҳолатҳои 1-2 нафар ба назар мерасад ки ҳаминро аз фурсати муносиб истифода бурда қайд кардани ҳастам ки кандашавӣ аз табобат ин як зарар ба худи ҳамон бемор аст ва дар ҳолати пурра сари вақт шкеле ки гуфтем дору табобатро ба охир расонидан ин кафолати шифоёбии пурра худи ҳамон бемор ва эмин доштани аз беморӣ, аз беморшавии сил кафолати эмин доштани ҳамон оилаи худи бемор аст. саломат бошед доктор. ва саволи навбатӣ чунин савол доштам: COVID-19 ба соҳаи зиддисилӣ чӣ таъсир расонд? бисёр як саволи бомаврид. Пандемия яъне ки COVID-19 тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. Аз он ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз ин пандемия ба душвориҳо рӯбарӯ шудем ва хушбахтона ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати дигар давлатҳо, нисбати давлатҳои ҳамсоя айни ҳол пешравиҳо ба назар мерасад. Бо дастгирии вазорати тандурустӣ, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба эътидол даромадааст ва рӯз то рӯз беморшавӣ аз ин сироятёбӣ аз ин пандемия камтар шуда истааст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Фавт низ рӯзҳои охир пурра ба назар мерасад ки умуман нест дар ҷумҳурӣ ва соҳаи силшиносӣ низ ба ин аз ҳисоби пандемия, аз ҳисоби COVID-19 бетараф намонд. умуман ки бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи силшиносӣ чорабиниҳои соҳавиро дар самти ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил, чораҳои пешгирикунанда бисёр корҳоро ба анҷом расонид ва қайд кардани ҳастам ки нисбати камбудӣ пешравӣ дар вақти пандемия дар ҳамин ҳолат дар соҳаи мо ба назар расид. Ин ҳам бошад дар вақте ки чорабиниҳо аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуданд, ин ба соҳаи мо каме таъсири худро расонд. ин ҳам бошад пӯшидани ниқоб. Пурра тамоми аҳолии кишвар аз ниқобҳо истифода бурданд, гигиенаи шахсиро риоя карданд, ҳолатҳои санитарии эпидемиологиро риоя карданд. камбудӣ ё ин ки таъсири манфие аз тарафи ҳамин пандемия расида ба соҳаи силшиносӣ ин бошад ҳамин ки дар рӯзҳои аввали пандемия, яъне ки COVID-19 дар рӯзҳои аввале ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд, мардум дар ҳолати таҳлука қарор доштанд ва беморони силе ки дар табобат қарор доштанд дар марҳилаи амбулаторӣ, он беморон аз табобат дур шуданд, яъне ки буд ҳолатҳое ки беморон аз табобат канда шуданд ва дарҳол аз тарафи соҳаи силшиносӣ умуман аз тарафи гурӯҳи корӣ як қатор пешниҳодҳо, як қатор нақшаву чорабиниҳо таҳия карда шуд ва дар аввал табобати беморони сил, яъне ки дар ҳолати хонагӣ, ҳатман дар зери назорати табиби минтақавӣ, лекин дар хона
назорат кардани табобати беморон хулосабарорӣ карда шуд ки ба муддати 2 моҳӣ доруҳои зиддисилӣ ба дасти ҳамун хешованди бемор расонида шуд ва аз тарафи табибон назорат карда шуд. ва чӣ хеле ки қайд кардем, ба соҳаи мо ҳолати мусбиаш бисёртар ба назар расид ки беморшавӣ коҳиш дода шуд. Инчунин фавт низ аз бемории сил, чунки тамоми чорабиниҳои санитарию эпидемиологӣ ва гигиенаи шахсӣ риоя карда шуданд аз тарафи худи аҳолӣ, аз тарафи тамоми аҳолӣ. ин яке аз самтҳои дастоварди соҳа расид. бисёр хуб, ташаккури зиёд доктор. ва дар охир боз як саволи дигар доштам. Барои аҳли ҷомеа чӣ гуфтаниед? раҳмати калон ба аҳли ҷомеа, ба тамоми аҳолӣ муроҷиат карда ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки умуман бемории сил бемории табобатшаванда аст. дар ҳолате ки чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, сари вақт муроҷиат карданд, сари вақт ба табобат фаро гирифтани бемории сил кафолати пурра шифо ёфтани бемор аст ва эмин нигоҳ доштани ҳамун аҳли оилаи бемор аз ин беморӣ мебошад. ва инчунин ҳаминро қайд кардани ҳастам ки аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории умуман соҳаи силшиносӣ, миннатдории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба шумо Нозияхон расонидани ҳастам ки чун шахси чӣ хеле ки гуфтем шахси машҳур ситораи эстрадаи тоҷик иқдом гирифтааст ки ба соҳаи мо умуман дар самти маърифатнокии аҳолӣ саҳми худро гузорад. ман ҳаминро қайд кардани ҳастам ки табобати беморони сил, умуман дарёфти беморони сил на танҳо вазифаи табибони силшинос ё ин ки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ин вазифаи якояки шаҳрванди ҷумҳурӣ, тамоми мақомотҳо, тамоми вазорати идораҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ва чун шумо шахси машҳур агар дар ҷомеа зиёд гардад ва аз тамоми мақомотҳо, аз тамоми самтҳо дар чорабиниҳои маърифатию пешгирӣ ва табобати бемории сил ба мо чун шумо агар дастгирӣ намоянд, ман фикр мекунам ки мо дар якҷоягӣ ба ин беморӣ, ба ин вабои аср ғолиб мебароем ва дар солҳои наздик бемории силро ба сатҳи пасттарин бурда мерасонем. ташаккури зиёд миннатдор ҳастам. саломат бошед. ман ҳам кӯшиш мекунам ки дар ин саҳми худам гузорам албатта ва кӯшиш мекунам ки ҳар чӣ қадре ки метавонам кӯмаки худро бирасонам. ва саломат бошед доктор, барои тавсияу суҳбати бисёр ҳам хуб. Тансияту хонаобод бошед. ташаккури зиёд.